салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Гарм Кадара. имрӯза навори мо аз майдонҳои варзишии деҳаи Кадара ки ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудаанд. Пагоҳ насиб бошад майдонҳои варзиширо ба истифода дода мешаванд ва имрӯз корҳои сохтмонӣ дар бари варзишгоҳ идома доранд ки барои робочин кардан ва тоза намудани гирду атрофи майдонҳои варзишӣ мардум ба ҳашар машғул ҳастанд. خونه برادرها پولیه مینی پولنی بچیدگه فقط گازانشون نگه گازانش شالوکی مستقبله پولنی بود میشوه. خیلی که در نوار میبینید پولنی همش با استاندارد جواب بود.